Чоршанбе Аловатов овозхони 21 солаи тоҷик ва барандаи озмуни Central Asians Got Talent рӯзи 23 декабр аз Қазоқистон ба Душанбе баргашт. Ӯро дар фурудгоҳи байналмилалии пойтахт хабарнигорон ва наздикону ҳаводоронаш пешвоз гирифтанд. ин озмун барои ман чӣ дод? ҳама чӣ дод. Шӯҳрат дод. Ман аз халқи худам, халқи азиз худам бисёр миннатдор ҳастам ки маро овоз доданд ва бовар карданд ки бояд ман ҳамин ҷоизаро ба даст орам ва ин на танҳо ғолиби ман аст, ғолиби ҳамаи халқи тоҷик аст ки барои ман агар халқи ман намебуд ман ба ҳамин рӯз муяссар намегаштам ва ман ҳамаи халқи худамро дӯст медорам. ин овозхони ҷавони тоҷик шоми 22 декабр дар мавсими аввали ин озмун пирӯз шуд ва 10 миллион тангаи қазоқӣ баробар ба беш аз $26,000 ҷоизаи асосии озмунро соҳиб шуд. пирӯзии ӯ дар пайи овоздиҳии сокинони минтақаи Осиёи марказӣ ба даст омад. ман боварӣ надоштам ки ғолиб мешавам ва кае ки номи маро гирифта ман ҳамаи гапҳои худамро тамом фаромӯш кардам. имсол ин озмун дар Тоҷикистону Қирғизистон ва Ӯзбекистону Қазоқистон баргузор шуд. дар канори Аловатов узви ҳакамони озмуни мазкур аз Тоҷикистон ҳунарпешаи маъруф Аловиддин Абдуллоев ҳам қарор дошт. ҳамаро дӯст доштанд. дар симоу яке ҷавони соҳиби истеъдодро диданд ки як гавҳаракеро диданд ки ӯ ниёз дорад ба тарбияу ба дастгирию. Чоршанбе Аловатов дар даври ниҳоии таронаеро аввал бо забони итолиёӣ ва сипас тоҷикӣ иҷро кард. Вай мавриди ситоиши доварону тамошобинон қарор гирифт. агар он торки шеразӣ ба даст дорад дили моро, агар он торки шеразӣ ба даст дорад дили моро, ба خالندویش بخشم سمرقند و بخارا را. чоршанбе писари ақназар Аловатов овозхони тоҷик аст. вай дар шаҳри Хоруғи вилояти Бадахшон зода ва дар Душанбе бузург шудааст. қаблан иштирокдори озмунҳои овози тиллоӣ ва парвин дар Тоҷикистон буд.